Салому алейкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза инами чизай бародарон метаблок касоне ки вайрона доре ё ягон ҷур вайронаи рост кардааш наметонед, ҳаминҷа устоай рақамҳош дар рӯи экранан 919 74 0405 занг занед. любой ҷои метаблок то вайрон боша мегира рост мекуна метияту нава мира овардан ими шестрана шоре ами шикастагиай инами шикастаст. ина бародаро инамиҷа шикастаст, ида болои ияй шикастагиай ҳам ина иран маиб кардагиай, ина ай пара вурмадагиай ба сари ҳамира ба запчас рафтан оз миёранаш мечаспонан ростш мекунан. ина касоне ки мақсад доре ҳамтари метаблоки вайрона ҳатман ба рақамҳои рӯи болои экран буда занг занед мегира ростш мекуна. дар совхоз Терманистон пахтакор, шаҳри Боқтар, совхоз Терманистон пахтакор биге любой кас нишонтон метия. ҳамун рақамҳо қатъи занг зане худаш мефаҳмонату. любой ҷо вайрон боша мегира римон кардан метияту бародарои азиз. раҳмати калон барои дастгиритон, барои ҳамаи чизтон ҳазор раҳмат бародаро. худованд ҳаматан нигаҳдор боша.